давом медиҳем курси омӯзишии барномаи Word-ро. дар ин дарс тарзи иваз намудани андоза ва намуди шрифтҳоро дида мебароем. барои иваз намудани андозаи шрифт мо аз ин рӯйхати андозаҳо истифода мебарем. барои ин мо матни заруриро ҷудо карда аз рӯйхат дилхоҳ андозае ки ба мо лозим аст интихоб мекунем. агар шумо аҳамият дода бошед, дар рӯйхат андозаҳо аз 8 то 72 вуҷуд дорад. барои дохил кардани дигар андозаҳо курсори мушакро ба ин ҷо гузошта андозаи заруриро дохил кардан лозим аст. масалан ман дохил мекунам 100 ва ё ин ки 5. инчунин тавассути тугмаҳои зерӣ низ андозаи шрифтҳоро иваз кардан мумкин аст. чӣ хеле ки мебинед, иваз намудани андозаи шрифт на он қадар мушкил аст. хуб, акнун тарзи иваз намудани намуди шрифтро дида мебароем. ин рӯйхате ки мебинед, ин рӯйхати намудҳои шрифт мебошад. барои иваз кардани намуди шрифт мо матни заруриро ҷудо карда аз рӯйхати шрифтҳо дилхоҳ шрифте ки ба мо лозим аст интихоб мекунем. дармон бештар аз шрифти Times New Roman истифода мебаранд, аз ҳамин сабаб мо онро интихоб кардем. чӣ хеле ки мебинед, намуди ин матн нисбат ба ин матн дигар аст, яъне шрифти ин матн дигар ва аз инаш бошад дигар аст. дар охир ба шумо хотиррасон мекунам ки ин амалиётҳоро мустақилона такрор кунед то ин ки хубтар аз худ намоед. саломат бошед то дарси дигар.